Дуруди гарму ҷӯшони моро бипазиред, ҳамзабонони ҳамзамони дуру наздик, ҳаводорони каломи ноби форсии дарии тоҷикӣ. Шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ, гуфтори 28-ум. Озмудани Фаридун писарони худро. Чу аз бозгардидани он се шоҳ шуд огаҳ, Фаридун биомад ба роҳ. Зи дилшон ҳаме хост, ки огаҳ шавад, зи бадҳо гумониш кӯтаҳ шавад. Биомад басони яке аждаҳо, ки аз ӯ шер гуфтӣ наёбад раҳо. Хурӯшону ҷӯшон ба ҷӯш андарун, ҳаме аз даҳонаш оташ омад бурун. Чу ҳар се писарро ба наздик дид, ба гирд андарун кӯҳ торик дид. Барангехт гарду баровард ҷӯш, ҷаҳон гашт аз овози ӯ пурхурӯш. Биомад дамон сӯи меҳтар писар, ки ӯ буд пурмояву тоҷвар. Писар гуфт бо аждаҳо рӯи ҷанг набинад хирад ёфта марди ҳанг. Сабук пушт бинмуду бигрехт зӯй, падар зи бародараш бинҳода рӯй. Миёна бародар чу ӯро бидид, камонро ба зеҳ карду андар кашид. Чунин гуфт: гар корзор аст кор, чӣ шери даманда, чӣ ҷанги савор. Чу кеҳтар писар назди эшон расид, хурӯшид, ки он аждаҳоро бидид. Бадӯ гуфт, каз пеши мо боз шав, паланги ту, дар роҳи шерон марав. Гарат номи шоҳ Офаридун ба гӯш расидаст, бо мо бадин сон макӯш, ки фарзанди ӯем ҳар се писар, ҳама гурздорони пархошхвар. Гар аз роҳу бероҳу яксӯ шавӣ, вагарна ниҳамт афсари бадхавӣ. Фаридуни Фаррух чу бишниду дид, ҳунарҳо бидонист, шуд нопадид. Бирафту биомад падарвору пеш, чунон чун сазояд ба оину кеш. Або кӯсу бо жандапилони маст, ҳамон гурзаи говпайкар ба даст. Бузургони лашкар пасу пушти ӯй, ҷаҳон омада по дар мушти ӯй. Чу диданду пурмоягон рӯи шоҳ, пиёда давон баргирифтанд роҳ. Бирафтанду бар хок доданду бӯс, фурӯ монда аз шӯр пилону кӯс. Падар даст бигирифту бинвохтшон, ба андоза бар пойгаҳ сохтшон. Чу омад ба кохи гаронмоя боз, ба пеши ҷаҳондовар омад бароз. Басе офарин кард бар кирдигор, казу ӯ дид неку бади рӯзгор. Вазон пас се фарзанди худро бихонд, ба тахти гаронмоягӣ барнишонд. Чунин гуфт: кон аждаҳои дижам куҷо хост гетӣ бисӯзад бадам? Падар буд, ки ҷусту аз шумо мардумӣ, чу бишнохт, баргашт бо хуррамӣ. Кунун номатон сохтастем нағз, чунон чун сазояд худованди мағз. Туи меҳтару салм номи ту бод, ба гетӣ бароганда коми ту бод. Ки ҷасти саломат зи коми наҳанг, ба гоҳи гурезиш накардӣ диранг. Диловар ки нандешад аз пилу шер, ту девона хонаш, махонаш далер. Миёна каз оғозу тезӣ намуд, зиёташ марӯро далерӣ фузуд. Варо Тур номем, шери далер, куҷо жанда пилаш наёрад ба зер. Ҳунар худ далерист бар ҷойгоҳ, ки баддир набошад худованди гоҳ. Дигар кеҳтар он марди бо ҳангу ҷанг. Ки ҳам бо шитоб аст ва ҳам бо диранг, зи хок ва зи оташ миёна гузид, чунон к-аз раҳи ҳушёрон сазид. Далеру ҷавону ҳушивор буд, ба гетӣ ҷуз ӯро набояд сутуд. Кунун Эраҷ андар хури номи ӯй, ҳама меҳтарӣ бод фарҷоми ӯй. Бадон ку ба оғози шерӣ намуд, ба гоҳи дуруштӣ далерӣ намуд. Ба номи паричеҳрагони араб, кунун баркушоям ба шодӣ ду лаб. Зани Салмро кард ном Орзуй, зани Турро моҳи озодахӯй, зани Эраҷи некпайро Саҳӣ, куҷо буд Суҳайлаш ба хубӣ раҳӣ. Пас аз ахтари гирдгардон сипеҳ, ки ахтаршиносон намуданд чеҳ, навишта биёварду бинҳоду пеш, бидид ахтари номдорони хеш. Ба Салм андарун ҷуст з ахтар нишон, набудаш магар Муштарӣ бо камон. Дигар толеи Тури фархундашер, худованди хуршеди Саъди далер. Чу кард ахтари фаррух Эраҷ нигоҳ, кашаф дида толеъ худованди моҳ. Аз ахтар бадин сон нишоне намуд, ки ошӯбашу ҷанг боиста буд. Шуд андӯҳгин шоҳ чу он бидид, яке боди сард аз ҷигар баркашид. Ба Эраҷ барошуфта дидаш сипеҳр, набуд созгориш бо ӯ ба меҳр. Ба андешаи пури равшанравон, набуд ҷуз ба андешаи бад гумон.